ҳамасола бо фаро расидани фасли зимистон ҳаракат дар шоҳроҳҳо ва нақбҳои мамлакат мушкил мегардад. давоми як ҳафта мешавад ки дар натиҷаи бориши борону барф ҳаракат дар шоҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ ки минтақаи шимоли мамлакатро бо ҷануб пайваст месозад мушкил гардидааст. фаромадани тарма боиси манъи ҳаракати воситаҳои нақлиёт шудааст. дар баробари муассисаву идораҳои нигаҳдории роҳҳо кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят таҳти роҳбарии сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят полковники милитсия Имомзода Юсуф дар минтақаҳои осебпазири роҳи Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ махсусан дар ноҳияҳои Шаҳристону Айнӣ бо ронандагони воситаҳои нақлиёт суҳбату вохӯриҳои судманд анҷом доданд. ҳангоми ҳаракат сар мешавад, сарусима нашавед ва ягиятро халал нарасонед. Дидаву дониста дар он минтақаҳое ки хавфнок аст, фаромадани тарма ё ин ки дигар офатҳои табиӣ ба чашм мерасад, ҳамин рискавад ё ин ки накардан нагузареду худдорӣ намояд. зимни суҳбату вохӯриҳо сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ба ронандагони воситаҳои нақлиёт таъкид намуданд ки ҳамеша воситаҳои нақлиёти худро дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ дошта ҳангоми сафар ба самти шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ ҳатман бо худ таҷҳизотҳои ёрирасон аз қабили занҷир, банд ва дигар лавозимотҳои зарурӣ гирифта ба ҳолати чархҳои воситаи нақлиёт эътибори ҷиддӣ диҳанд. ҳамзамон ба ронандагони воситаҳои нақлиёт таъкид карда шуд ки пеш аз баромадан ба сафар тариқи расонаҳои хабарӣ аз ҷумла интернет аз вазъи обу ҳаво огоҳ гарданд. мо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ шабу рӯз дар талоши он ҳастем ки хизмати худро тавре ба роҳ монем ки ҳам барои ҳаракати воситаҳои нақл ва ҳам ба худи иштирокчиёни ҳаракати роҳ як мададгор бошем. албатта бе дастгирӣ ва бе фаҳмиши баланди иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҳамаи натиҷаи хуб ба даст намеояд. барои ҳамин бисёр хуб мешуд ки иштирокчиёни ҳаракати роҳ дар ин шабу рӯз пурра аз тариқи шабакаҳои интернетӣ, аз тариқи маълумотҳои идораҳои овсанҷӣ, аз тариқи телефон ба якдигар хабардор шуда танҳо пурра дар он ҳолате ки онҳо медонанд ки роҳ кушодааст ба ҳаракат баранд. сарфи назар намудани чунин қоидаҳо боиси ба вуҷуд омадани монеҳои сунъӣ ва танбашавӣ дар роҳ гардида ҳамзамон боиси мушкилӣ ва азобу уқубат ва нороҳатии мусофирони дар воситаи нақлиёт қарор дошта мегардад. бинобар ба маълумоти идораи обу ҳавосанҷии кишвар давоми ҳафтаи ҷорӣ ноустувории обу ҳаво пешгоӣ карда шуда дар ин замина ҳар ронандаи воситаи нақлиётро хуштор месозад ки аз тавсияҳои дар боло зикр гардида истифода баранд. мувофиқи маълумотҳои идораи обу ҳавосанҷии кишварамон дар назар дошта шудааст ки шабҳои ҳафтум, ҳаштум боридани барф дар ин минтақа ба назар гирифта шудааст ва аз ҳама инро ба назар гирифта аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёти калонҳаҷм ва он мусофироне ки ният доранд дар ин шабу рӯз азми сафар аз тарафи шаҳри Хуҷанд ба шаҳри Душанбе, аз тарафи шаҳри Душанбе ба шаҳри Хуҷанд доранд ва ҳама инро ба назар гирифта воситаҳои нақлиёти худро дар ҳолати дуруст техникӣ нигаҳ доранд ва танҳо баъд аз пурра хабардор шудани он ки шоҳроҳ кушода шудааст ҳаракати худро идома диҳанд.